ҳамасола ширкати Мегафон Тоҷикистон дар рӯзҳои таҷлил ба ифтихори артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисмҳои ҳарбӣ чорабиниҳо доир менамояд. Ба ин муносибат бахшида ба 27-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми ҳарбии 0532 қӯшунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд чорабинӣ доир гардид. Нахуст намояндаи қисми ҳарбии 0532 қӯшунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд баромад намуда афсарону сарбозон ҷузъу томҳои қисми ҳарбии мазкурро ба 27-мин солгарди қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳният намуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсолааш қайд намуданд ки мо қувваҳои мусаллаҳи кишварамон эътимоди комил дорем ва медонем ки онҳо минбаъд низ истиқлолияту озодии Тоҷикистони маҳбубамон амнияти давлат ва суботи оромии мардуми моро ҳамчун сипари боэътимод ҳимоя мекунад. Ин боварӣ пешвои миллат моро водор месозад ки бо масъулияти дучанд тамоми кӯшишро ба харҷ диҳем ва баҳри таъмини амният сар то сари ватани азизамон ҷони худро дариғ надошта шабонарӯз хизмат намоем. баъдан дар вазъияти тантанавӣ ба як қатор сарбозону афсарон ва собиқадорони соҳа ифтихорномаҳо тақдим карда шуданд. полковник Мустафи Азимов бинобар гуфти директори ширкати Мегафон Тоҷикистон дар вилояти Суғд Далир Наимов, ҳамасола ширкати Мегафон Тоҷикистон дар қисмҳои ҳарбӣ ба сарбозон ба таври ройгон зангҳои видеоӣ ва телефониро ба роҳ монда имконият медиҳад ки онҳо аз наздик бо волидонашон ҳамсӯҳбат шаванд. ҳамасола ширкати Мегафон Тоҷикистон як иноми хеле наҷиберо пешкаши сарбозон пешкаш менамояд. Мо ҳамчун инъом як бо тарзи анъанавӣ имрӯз дар як қисми ҳарбие ки имрӯз ҷашн гирифта истодааст имконияти барои сарбозон фароҳам овардем ки бо хизматрасониҳои ширкати Мегафон Тоҷикистон бо зангҳои видеоӣ бо наздикони худ дар алоқа бошанд. Ҳамаи мо медонем ки онҳо дур аз хонаву дар дур аз волидайн мебошанд ва имрӯза инъом умедвор ҳастем ки вақти ҳангоми суҳбат бо наздикон ҳангоми дидори наздикон ба онҳо як рӯҳияи баланд мебахшад. Салоҳиддин Зиёвиддинов, яке аз сарбозони қисми ҳарбии 0532 қӯшунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд буда тӯли 1.5 сол аст ки дар қисми ҳарбии мазкур адои хизмат мекунад. Барои Салоҳиддин хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шараф ва мактаби матонату мардонагӣ мебошад. шарту шароити ин хизматам хеле зур аст. се вақт овқот, хӯроки гарм, ҷои хоб гарм, нарм. Фақат хизмати модар ватанро пеш мебарем тамом. Баъд бачаҳои дигарам гуфтанӣ ҳастам ки хизмати модар ватан ин ҷои мардона аст. Мардонавор омада хизмат кунам. адои хизмат дар сафҳои артиши миллӣ на танҳо қарзи муқаддаси фарзандӣ, балки моҳии ифтихор ва шарафи бузург буда хизмати ҳарбӣ ба ҳар як ҷавонмард ҳамчун мактаби ҷасорату матонат, дӯстиву рафоқат ва худогоҳиву миҳанпарастӣ хизмат мекунад. ман шуморо ба муносибати 23 феврал ҳамчун артиши миллӣ тавлики таҳният гуфтанд ба шумо бурдбориход дар зиндагиятон орзумонам ҳамеша дар сафи мардуми пеши ватанамон бошед.